шурӯи ҳафтаи навро барои якоякатон айзон шодбош мегӯям. ҳафтаи охирин дар соли 2020-ро. умедворам сеҳату саломат бошед ва ҳамин гуна бинандаи доимии радиои Озодӣ. соат ба вақти Прага 10, ба вақти Москав 12 ва Душанбе 14 аст. ман Шалои Гулхоҷат дар хизмати шумо айзон қарор дорам бо кулбори пур аз хабарҳо ва албатта бо посухҳо ба суолҳоятон. ва шурӯъ мекунам аз посух тавре гуфтам ба суолҳои зиёди шумо ки охири ҳафтаи гузашта дар бораи заминларза дар вилояти Суғ аз мо пурсидед. рӯзи шанбе сокинони вилояти Суғ ҷунбиши заминро эҳсос карданд ва маркази заминларза дар марзи Ӯзбекистону Қирғизистон будааст. ба навиштаи вазорати ҳолатҳои фавқулодаи Ӯзбекистон, шиддати ҷунбиши замин дар он кишвар аз 2 то 6 баллро ташкил намудааст. маркази зилзиласанҷии Қирғизистон бошад гуфта, ҷунбиши замин дар маркази он минтақаи Бодканд 5 балл ҳисоб шудааст. ҷониби Тоҷикистон дар бораи шиддати ҷунбиши замин дар шимоли кишвар ва хисороте дар ин замина хабаре нашр накардааст. хуб, акнун фаҳмидед бинандагони азиз ки маркази заминҷунбӣ дар куҷо будааст. Туркия бинобар паҳн шудани шакли нави коронавирус дубора чораҳо барои вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба кишварашро шадидтар мекунад. дар ин бора вазири тандурустии Туркия Фахретдин Коҷа эълон кардааст. аз 28 декабр онҳое ки тариқи ҳавопаймо ва аз 30 декабр афроде ки бо рӯи заминӣ аз хориҷа ба Туркия ворид мешаванд бояд ҳатман маълумотнома оиди надоштани COVID-19-ро пешниҳод кунанд. маълумотнома набояд муҳлаташ аз 72 соат гузашта бошад. дар акси ҳол барои гузаштан аз марз иҷоза дода намешавад. талаботи мазкур то 1 марти соли 2021 амал мекунад. ширкати Turkish Airlines аллакай хабардор кардааст ки мусофиронро бе пешниҳоди маълумотномаи манфии COVID-19 ба ҳавопаймоаш роҳ намедиҳад. талаботи мазкур ба шаҳрвандони Тоҷикистон низ дахл дорад, зеро Тоҷикистон бо Туркия парвозҳои доимиашро барқарор намудааст. нархи пули билети парвоз ба самти Душанбе Истанбул ба ҳисоби миёна 5000 сомониро ташкил медиҳад. сафорати Русия дар Тоҷикистон эълон намуд ки ширкати ҳавоии Уральские авиалинии дар ҳамоҳангӣ бо мақомоти ду кишвар тариқи хатсайрҳои иловагӣ парвозҳои чартерро шурӯъ мекунад. ба ҳамин тартиб ҳар рӯзи Душанбе аз пойтахти Тоҷикистон ба Ростови Лабидон ва Новосибирск парвоз мешавад. ҳар рӯзи чоршанбе аз Хуҷанд ба Уфа, рӯзи панҷшанбе аз Хуҷанд ба Ростови Лабидон ва рӯзҳои шанбе аз Хуҷанд ба Қазону аз Кулоб ба Жуковский ҳавопаймоҳои Уральские авиалинии мусофиронро интиқол хоҳанд дод. ва бар замми ин то имрӯз ин ширкати русӣ ба 7 шаҳри Русия аз Душанбе, Хуҷанд ва Кулоб ҳафтаи тариқи 11 парвози ғайринақшавии шаҳрвандони Русия ва онҳоеро ки барои сафар ба ин кишвар сабаби узрнок доранд мебарад. вале сафорати Русия дар бораи кай роҳандозӣ шудани парвозҳои доимӣ байни ду давлат чизе намегӯяд. зимнан масъулини фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Бухтар ба радиои Озодӣ гуфтанд, ширкати русии Нордвинд ҳафтаи 1 маротиба минбаъд аз ин шаҳри Тоҷикистон ба Москав парвоз мекунад. аввалин парвоз аз фурудгоҳи Бухтар рӯзи 23 декабр анҷом шудааст. масъулини фурудгоҳ гуфтанд, танҳо мусофироне ки шаҳрвандии Русияро доранд метавонанд аз ин ҷо ба шаҳрҳои Русия сафар кунанд. фурудгоҳи шаҳри Бухтар аз замони қатъи парвозҳо баъди хуруҷи коронавирус кормандони фурудгоҳро ба рухсатӣ бемузд равон карда буд ва гуфта мешавад ки бо оғози парвозҳо кормандонашро ба кор бармегардонад. зимнан якбора дӯстон бароятон дар бораи ҷадвали парвозҳои чартери аз Русия ба Тоҷикистон ёдоварӣ мекунам. имрӯз 5 парвоз дар назар аст, 3 то аз Москав ва 2 парвоз аз Қазону Иркутск ба Душанбе. фарду 29 декабр бошад, 4 парвоз таҳризӣ гардааст, 3 парвоз аз Москав ва 1 парвоз аз Санкт-Петербург анҷом хоҳад шуд. консули сафорати Русия дар Душанбе Валерий Катункин охири ҳафтаи гузашта земни мулоқот бо хабарнигорон гуфт ки муҳоҷирони кории тоҷик феълан барои сафар ба Русия ду роҳ доранд. онҳоеро ки шаҳрвандии Русия нестанд, корхонае метавонад даъват кардаву барояшон кафил шавад. роҳи дуввум мунтазир шудани он ки кай марзҳоро мекушоянд. Катункин гуфт ки минтақаҳои Русия воқеан ҳам ба муҳоҷирон ниёз доранд, аммо ҳоло роҳи дигаре барои сафар ба ин кишвар вуҷуд надорад.
ин гуфтугузорҳо дар ҳоле аст ки расонаҳои русӣ бо такя ба агентии муҳоҷирати меҳнатии хориҷии ӯзбекистон менависанд ки ҳудуди 200 муҳоҷири ӯзбек бо дархости корфармоёни русия тариқи парвози чартерӣ аллакай барои кор фиристода шуданд. ширкатҳои корфармо патенту дигар хароҷоти муҳоҷирон аз ҷумла табобати онҳоро дар сурати ташхиси беморӣ бар зимма гирифтанд. баъди карантини 14 рӯза муҳоҷирони ӯзбек ба кор дар сохтмонҳо оғоз хоҳанд кард ва ногуфта намонад ки шаҳрвандони тоҷикистон низ мунтазири чунин дархостҳо аз русия ҳастанд. додгоҳи гарнизони ҳарбии хуҷанд кароматулло мирзоев сарбози 20 соларо барои латтукуби ҳамхидматаш 5 сол аз озодӣ маҳрум кард. дар ин бора азия плюс бо такя ба манбааш дар ин додгоҳ хабар медиҳад. ба гуфтаи хабаргузорӣ дар нимаи аввали ҳамин сол мирзоев як наваскарро барои густохиаш мезанад. дар натиҷа ҷоғи навсарбоз шикаста ӯро бистарӣ мекунанд. дар нисбати кароматулло мирзоев барои вайрон кардани қоидаҳои оиномавии муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ парвандаи ҷиноятӣ боз гардида буд. ин моддаи қонун аз 5 то 10 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. мирзоев дар ҳоле 5 соли минбаъдаро пушти панҷара мегузаронад ки то хатми хидмати ҳарбияш ҳамагӣ як моҳи дигар боқӣ монда буд. вазорати энергетика ва захираҳои оби тоҷикистон мегӯяд соли оянда русия ба тоҷикистон 830 000 тонна маҳсулоти нафтиро бидуни боҷи гумрукӣ интиқол хоҳад дод. аз ҷумла тоҷикистон дар баробари дигар маводи нафтӣ 260 000 тонна бензини автомобилӣ, 310 000 тонна сӯзишвории дизелӣ ва 50 000 тонна гази моеъ хоҳад гирифт. русия ва тоҷикистон соли 2013 дар самти интиқоли маҳсулоти нафтӣ сӯзишномаи байни ҳукуматиро ба имзо расонданд. қариб ҳар сол дар ин сӯзишнома оид ба ҳаҷми интиқоли маҳсулоти нафтии Россия ба бозори Тоҷикистон тағйирот ворид карда мешавад. Тоҷикистон ба далели надоштани имконоти кофии коркарди нафт то ба ҳол маҳсулоти нафтиро аз хориҷ ва асосан аз Русия ва Қазоқистон дар шакли маҳсулоти тайёр, яъне бензину солярка ворид мекунад. қарор буд полишгоҳи нафт дар Данғара ба кор шурӯъ карда ва бахши аъзами талаботи ҷумҳурӣ ба маводи нафтиро таъмин намояд. сохтмони корхона ки чандин бор ба таъхир рафтода буд ба поён расид, аммо маълум нест кай бензини он вориди нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Тоҷикистон хоҳад шуд. дар Русия 6 тоҷик бо шумоли як занро бо гумони фурӯши маводи мухаддир дар ҳудуди шаҳрҳои Москву Санкт-Петербург дастгир карданд. ҳамзамон аз муомилоти ғайриқонунӣ зиёда аз 15 кило маводи мухаддир гирифта шудааст. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Русия хабар медиҳад. парвандаи ҷиноятӣ баъди ёфт шудани зиёда аз 2 килову 700 грамм ҳашиш аз дохили як мошин дар шаҳри Москав оғоз гардидааст. бо гирифтани маълумоти фаврӣ кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ хонаҳои аъзои эҳтимолии гурӯҳи муташаккилро дар шаҳрҳои Москву Санкт-Петербург ва вилоятҳои Москву Ленинград кофтукоб карданд. ба қавли манбаъ дар ҷои истиқомати гумонбарон беш аз 10 кило бангдона ва 480 грамм маводи мухаддири синтетикиро пайдо карданд. инчунин таҷҳизот барои истеҳсол ва бастабандии онҳо ҳам ёфт шуданд. дар ҷараёни амалиёти вижа яке аз гумонбарон фирор кардааст, вале баъдан ӯро низ мақомоти пулис дастгир намуданд. дӯстони кулли Тоҷикистон иттиҳоми авбошӣ ва қасдан расонидани зарар ба саломатӣ нисбат ба як сокини ноҳияи айниро бекор намуд ва ӯро ба одамкушӣ айбдор эълон кард. сарбоз Раҳмонов, сокини деҳаи ёвони ноҳияи айнӣ, дар пайи шикояти наздикони Азизбек Раҷабов, ҷавони 18 сола аз деҳаи ревади поёни ин ноҳия, ки рӯзи 31 июл дар муноқишаи ҳалок шуд, боздошт гардид. занозанӣ дар рӯзи иди қурбон дар ноҳияи айнӣ иттифоқ афтодааст ва сокинон сабаби онро хусумати ҷавонони дудеҳа меноманд. се ҷавони дигар низ ки дар ин занозанӣ ширкат карданд бо гумони авбошӣ дар боздошт мебошанд. назари наздикони онҳо то ба ҳол ба радиозудӣ маълум нест. мақомот сарбоз Раҳмоновро дар ибтидо ба авбошӣ ва қасдан расонидани зарар ба саломатӣ ки боиси марг мегардад айбдор карданд. пайвандони Азизбек Раҷабов аз натиҷаҳои тафтиш эътироз намуданд ва гуфтанд ки марги писарашон бояд ҳамчун куштор таҳқиқ шавад. дар як номаи дӯстонии кулли Тоҷикистон гуфта мешавад ки пас аз омӯзиши такрории парвандаи ҷиноятӣ нисбати Раҳмонов сарбоз бо моддаи одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шуд. ин модда аз 15 то 25 сол маҳрум сохтан аз озодиро пешбинӣ кардааст.
сафири русия дар душанбе охири ҳафтаи гузашта зимни як нишасти хабарӣ гуфт ки тоҷикистон бо русия барои дарёфти ваксинаи зидди коронавируси спутник В гуфтугӯ дорад. ба қавли Игоря Лякин-Фролов, ин масъала дар сатҳи ниҳодҳои дахлдори ҳарду кишвар ҳаллу фасл мешавад. ваксинаи спутник В дар озмоишгоҳи ба номи Гамалей офарида шудааст. қаблан як мақоми баландпояи вазорати тандурустии тоҷикистон гуфта буд, дар сурати дастрас шудани ваксина дар навбати аввал кормандоне ки бо шумори зиёди одамон сару кор мегиранд, аз ҷумла марзбонон, қишри осебпазир аз COVID-19, беморони қанд ва маризони роҳҳои нафас эм карда хоҳанд шуд. خب بینندگان عزیز، چون همیشه در پایان صحبت برایتان درباره قربی اسعار خارجی میگم. بانک ملی نرخ $1 رو امروز 11 سومانی و 30 درهم و 1 یورو رو 13 سومانی و 75 درهم مقرر کرده است. قربی روبل روسی امروز بلندتر رفته است. از روبل روسی 151 سومانی و 50 درهم نرخ دارد. با سپاس از یکایک شما دوستان عزیزم برای همراهی، سپاس میگویم که همیشه با ما هستید، با ما همکاری میکنید و شما رو در برنامه خبری بعد از 3 ساعت دیگر منتظرم. خود رو احتیاط کنید و روز خوب و با براری در پیش داشته باشید.